ассалому алайкум бародаро, хушомадед ба канали ма пулкоркунӣ аз интернет. Бародаро, имрӯз шумо дар бораи боти нав ки беҳтарин ботай барои сумкоркунӣ нишонатон медиҳам, ки шумо метавонед дар муддати кӯтоҳ аз 500 рубл то 1000 рубла кор кунед. Бародаро, медироен дарани бот силкаи бота мемонам. Бародаро, бидроен старта биҷиқен нем бота мебурора шумода. Бародаро, начатиш кунед. ина бот намеяй. Бародаро, шумо бояд мехоҳед тангаи зардак ҷамъ мекунӣ. ин ранги хамстер тапсвафу дигараш нестай ки ҷамъ кунӣ кай иҷдад кунӣ айдропа ихдиш нем тангара ҷамъ мекунӣ ҷошта ина виплата дура медрой плотуна сниман мекунӣ. ина бародаро, медрой да карта да пайркашлуку да USDT плота сниман мекунӣ. Бародаро, бот чихеле. Бародаро, ин ҳамин ракеткача чихедесен паридестай ҳар ай шумо яка медорен шумо даш 1 соат пас бояд бидороен ҳамина заправка кунед ва шитша сахт кунед. Бародаро, ина айма сахт кардагия заправкаш кардагия рафтеса ина чихедесен танга инаҷа ҷамъ шудест. шумо чихе кунед ки танга бисёр кор кунед. инҷа задания дора дар бародаро, ина хеле калисо фортуна дора. якум калисо фортунаш медорен. ина метавонед калисора шумо сита номхели зарда қати ё сета логиш қати сахт кунед крутит кунед. ина ҳоли ма бесплана во метавонед бесплана крутит кунед, реклама тамошо мекунед. Бародаро, ина ҳоли бесплана медорен крутит мекунед. инҷа коротки реклама 15 секунд реклама нишон мета. Бародаро, рекламара то охириша тамошо мекунед. Бародаро, то охириша тамошо мекунед. реклама будшид инҷа худаш мебурора x. ина бародаро, ина крутит мебурора. крутита меҷиқем чиземон биғалта. Бародаро, нима дед ирӯз хушруна ғалид яманета ғалид ва ира ҳар 15 минутаст медорой крутит кардан мегирӣ то 500-600 то 1000 монета меғала. Бародаро, ва дасти шумо чикор мекунед ки тангаи зар ҷамъ кунед. Бародаро, инҷа задани дора. ина задани ина ма заданиҳошона иҷро кардагием. Бародаро, медорен ина сайтошонда подписия мекунӣ 25 та, ина подписия мекунӣ 50 та. ина бародаро, подписия мекунӣ 50 та. ина ҳама инамиё ҳама тангора ма аз заданиҳо ҷамъ кардаги. ина 25 та 10 та. вале бо ягон задани дигам дошта боша бо иҷро мекунем. Бародаро, инҷа ракеткача ина ракеткара чихели пачинид мекунем. Бародаро, ина медороем инҷа ина агар будчид метавонӣ ба пил 15 танга ё 3 та хеле савза қати заправка кунӣ ё инҷа ҳоли ҳар 1.5 соат пас бепил метавонӣ реклама тамошо кунӣ заправка кунӣ. шитшам ҳамин хел ё 23 ё 5 ё бепил сахт мекунӣ. Бародаро, ина бародаро, бо чихели сахт мекунем. ина ира сахт мекунӣ бисёр монета ҷамъ мекунӣ. дар 1 минут 0.2 секунда ма 0.2 секунда ҳоли уронима дай агар ман 700 монета дошта бошам меҷиқам сахтиш мекунем 0.3 секунда мешавад. тез кор кардан мегира. Бародаро, тез меяд монетотон бисёр меяд. ина инҷа ҷое ки монетотон бисёр мебара. инҷа ҷош ҳоли айма. бародарҷоно, айма диде 90 минут мебара. ҷои банкаш қилф мешавад. аввал шумода 60 минута, вале ман агар ира сахт кунам 120 минут мешавад. Бародаро, ина вместо ма 48 танга кор мекунам дар 1 соат. агар шумо сахтиш кунед ира дар 1 соат 72 танга кор мекунед. бародарҷоно, чихел дестем меёра ҳамаша ба тангаҳо сахт кардан мегирӣ. пули табичат бисёр шидан мегира. ҳар рӯз максимална бисёр суми соз кор мекунӣ, баъд вивд мекунӣ. ана бародарҷоно, мегзарем курси ҳамин монето. ин монето ина бародаро курсшон
37 монеташ 1 рубл мешавад, бародарҷоно. Агар шумо минимални вивед 50 рубл бародарон, 50 рубл ҷамъ кардӣ, инам пайртай виза картатай мегирӣ, вивед мекунӣ бародарҷоно. бо иҷаи бародаро конкурс мегзара, ай одаме ки ай реферал ҷамъ мекунӣ, ҷа конкурс мегзара, конкурста бибирӣ, призои калон дора, метавонӣ призои калон бибирӣ бародарҷоно. Чӣ хеле дестен сайт беҳтарин сайт бародаро, бидуроин кор кунем, максимально кор кунем. Монетора ҷамъ кунем, ҳоли ма 14 монета ҷамъ кардем, собира тамиҷихи монетаро худаш автоматӣ Таҷикистон мегзара бародарҷоно. бо иҷа ина и канал бародаро чӣ дора, ина чат дора, дар чаташ виведош ҳаста, ҳамаи виведош ки чанд қадам вивед мекунад, ина чатшон, ина бародаро чатшон, ина одаморо вивед, ина диде 2 соата, ина плюс 256 чи омада, ина иш 1.5 доллар, ина 2 доллар 150 рубл, ина бародаро диде дестен ҳамин сайта, ина иш 56 рубл, 127, 170, ина дестен 260, 48, 7126, ҳама ҳамин сайт вивед кардагиси бародаро, ина дестен ҳама виведошона, карочи виведошон гарани бисёра. сайти боваринок бародаро, бидуроин бо да кор кардан мегирем ва суми соз кор кунем бародаро. ҳар 1 соат пас 2 соат пас бидуроин ҳамин бута сартен, агар бекор бошед бод худаш шумода максимально суми соз меёрад. воқеъ дар панои аллоҳ бошем бародаро. бидуроин канали ютуб каналамда подписаться кунед, телеграмда бидуроин подписаться кунед бародаро. воқеъ ҳама дар панои аллоҳ. видеои навай зак кунед, ҳоли виведи ҳамин сайта ма видео мекунем, шумо да мепартон бародаро.